Киртапочаи итальянка духтаги тайёр. Нигоҳ кунед чӣ хел расветкои хушрӯ дора. Марҳамат, бори нав омада. И моделако нархошон бошад 130 сомон. Ина итальянкои оригиналаи ҳамқа хушрӯай. Ай пеш биёен ина бо бинен духтаро 130 сомон. Кадомиша мегирен 130 сомони гул бисёр дора. Биёен аз наздик бо худтон тамошо кунед. Хоҳен пушен бинен баъд харидорӣ кунед. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза 9 қатор. Марҳамат. Киртоора бинен тамошо бино. Ани киртоом қахшрай то 60 размер дора. Материалшам фасонак 120 сомон. Ина барои модаротон мегирем, барои худтон мегирен духтаро 120 сомон. Варианти фасони хушрӯ. Марҳамат. Баъд нигоҳ кунед духтаро иҷада бо инчунин киртои нав омадай. Ана қисми болоай ку ваё итальянкая украшения кардаги ваёшам 120 сомон бовар мекунед. Марҳамат. Ина дар кортон боша. ҳатман биёен. Ана поёнбудагиё чи? Ино 160 сомон. Ана поёнбудагиё сангчадорои фасон дидена. Тигракои фасон 250 сомон буд. Акция рафтестай 160 сомон кардагиан. Ина дига читон мефорад духтаракои хушрӯ. Нархои арзону дастрас дар ин куртои фасон биёену харидорӣ кунед. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза 9 қатор. Духтаро ипекои оригинал айку ипекои фасон ай материалш анамра духтагиш омадай. Ина нигоҳ кунед ҳами духтагиш ҳами материал худаш чанд сомай 450-500 сомон ай. Ина духтаги тайёрак омадай 350 сомон. Ипеки купра беҳад фасонак. Марҳамат. ҳамаш размер дора. се расветкаи хушрӯ омадагиай. Дар кортон боша интихоб кунед доставкатон кунанд. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза даян. Мана ипеки бахмалӣ меган конам халиай 12 дарвоза даян духтаракои азиз 9 қатор. Марҳамат. 350 сомон. Анаи болобудагиё чанд сомай? 130. Айнаи киртои болора диден духтаро 130 сомон. Сангчадор киртои идона. Биёен бинен харидорӣ кунед. Ина духтарако анаи хел футболкои размерои калон мепурсен. Марҳамат. ҳамқа футболкои хушрӯ омадай. Нархашку беҳтарин нарх 20 сомон. Марҳамат. Ира бинен ҳамаш бори навай 20 сомон. Касе дар корай ҳатман биёен. Размерако то 60 дора қариб. То 60 размер дора. Марҳамат. Футболкои кушоичи хушрӯ барои фитнес мегиранд, барои хона мегиранд. Мана марҳамат 20 сомон бовар мекунен. 20 сомон ягон ҷудаи нарх нест. Биёен тамошо кунен, харидорӣ кунен духтаро. Омада наметонен нависен доставкатон мекунанд. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза 9 қатор. Марҳамат. Тамошобино бинен чӣ хел пинюарои фасон омадагиай. Марҳамат. Бори новинка қабул кардиян 60 сомон. Ҳози ма дига цветошам шумода нишон метиём. Як боракак биненда. Уна сирх ранги ҳамиай. Баъд у дигарош боша бо дига моделай. Ҳамаги 60 сомон. Марҳамат. Касе данам хел пинюарои фасон дар кор боша. Иҷа интихоб зиёдай. Фақат ки камш бировардагиай. Шумо нависен расмоша мепартоен дига модело ё ки биёен аз наздик бинен маъқултон мешава. Обтобиш бо арзонтарай. Дона боша 60 сомон. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза 9 қатор даянд. Марҳамат. биёен.